дуруд. имрӯз мехоҳам бароят дар бораи як макон, як хонаи ниҳоят хоксорона қисса бикунам. маконе ки дер ё зуд, имрӯз, фардо ё пас аз фардо, мехоҳӣ намехоҳӣ меоӣ. роҳи гурез нест. инҷо ба мисли зиндагии мову шумо нест. инҷо тафовут аз замин то ба осмон аст. инҷо гарнитур нест. инҷо спальни гарнитурҳо нест. инҷо қолинҳои махмалин нест. инҷо мулоим нест. инҷо тамоми шароит нест. инҷо оби гарму оби хунуку ин гуна нест. инҷо сабукрав нест. инҷо метро нест. инҷо боду ҳавои софу беғубор нест. инҷо дӯсту ёру рафиқ нест ки биншинӣ суҳбат бикунӣ. инҷо телефону телевизорҳои ҳарранга нест. инҷо пулу молу пораву дуруғу фиребу фитнаву илтимосу фарзанди фалонӣ будану ҷияни фалонӣ будан, дар фалон ҷо таваллуд шудану ҳамсояи фалонӣ будану ҳамсинфи фалониву ҳамкурси ин ё он шахс будан умуман ба кор намеравад. қасру кӯшку хонаву банчаи пул тамоман нодаркор аст. инҷо фақат як чиз ба кор меравад: амали солеҳ. тамом. инҷо оромгоҳ аст. инҷо қабристон. инҷо зиндагӣ тамоман дигар аст. ҳама чиз ист кардааст. стоп. тамом. бояд ба инҷо гоҳ-гоҳ омад. ба хотири таскини дил, ба хотири оромиши тамоми вуҷуд, ба хотири ашк рехтан ва муҳимтар аз ҳама ба хотири андеша кардан ки оқибати тамоми даводавҳои мо ана мин аст. ҳеҷ дигар. аз бузурге пурсиданд ки дар қабристон чӣ мекунӣ? гуфт: бо ҷамъе нишастам ки ба ман озор намерасонанд, ҳасад намеварзанд, дурӯғ намегӯянд, таъна намезананд, хиёнат намекунанд, маро ба ёди сарои охират меандозанд. ва болотар аз ҳама, вақте ки аз наздашон меравам, пушти сарам бадгӯӣ намекунанд. акнун гӯш кун дӯсти ман. оё омодаӣ ба хонаи абадият биёӣ?